санаи 1 апрел дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе даври ноҳиявии озмуни шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм бо ширкати ғолибони даври муассисавӣ аз муассисаҳои таълимӣ литсею гимназияҳои воқеъ дар ноҳияи мазкур баргузор гардид. ибтидо намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе доир ба моҳият ва ташкили чунин озмунҳои маърифатӣ бо омӯзгорону довталабони даври ноҳиявии озмуни шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм суханронӣ намуда ба хонандагон дар ин давраи озмун муваффақият таманно намуданд. маврид ба зикр аст ки озмуни мазкур мувофиқи низомномаи тасдиқшудааш байни хонандагони синфҳои 9 то 11 ва аз рӯи 7 номинатсия доир мегардад. инҳо номинатсияҳои барномасозӣ, меъморӣ, модилсозӣ, радиоэлектроника, робототехника, сайёҳӣ, кишваршиносӣ ва табиатшиносӣ буда аз довталабон маҳорати баланд ва дониши комили фанҳои дақиқро тақозо менамоянд. бо мақсади амалисозии тадбирҳо вобаста ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, рушди тафаккуру техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ ва пайдо кардан ба техникаву технологияи нав имрӯз тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар саросари кишвар озмуни шаҳри тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм баргузор гардида истодааст ки тибқи низомномаи озмун хонандагони синфҳои 9 ва 11 аз 7 номинатсия ширкат меварзанд ва масъулини маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи исмоили сомонӣ имрӯз муаззаф шуданд ва мутасаддӣ бевоситаи рафти баргузории даври ноҳиявии озмуни шаҳри тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм мебошанд. аъзои ҳакамон муайян гардиданд ва шаффофиятро ба роҳ монданд. дар ин рӯз дар синфҳои омодашуда барои санҷишҳои хатӣ ва корҳои амалӣ хонандагон малакаву маҳорати зеҳнии хешро имтиҳон карданд ва пас аз натиҷагирӣ ҳайати ҳакамони соҳибтахассус ба даври ноҳиявии озмуни мазкур ҳатман роҳхат мегиранд. ман имрӯз хушбахтам ки дар озмуни ноҳиявии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм иштирок меварзам ва ман боварӣ комил дорам ки ба даври шаҳрӣ роҳхат меёбам ва ман сараввал аз пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён мекунам ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро фароҳам меоранд. ин соли аввал аст ки дар ҷумҳурии мо озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм баргузор мегардад ва ман дар ин озмун дар номинатсияи табиатшиносӣ иштирок меварзам ва ҳамчунин ба тамоми ҳамсолони худ гуфтаниям ки вақти худро беҳуда сарф накарда дар чунин озмунҳо ширкат варзанд ва ҳунару маҳорати худро санҷанд. У меня проект называется «Из мусора в золото. Экологических загрязнений». Это связано с бытовым мусором в городе Душанбе и как улучшить состояние Душанбинской городской свалки в городе Душанбе. ман дар ин озмун тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм иштирок кардам то ки маҳорати худамро санҷам. муҳим дар ин озмун иштирок кардан ин ғолибият нест, балки шахсе ки дар ин озмун иштирок мекунад балки ҷоям намегирад, ӯ аллакай қаҳрамон ба ҳисоб меравад, чунки ба дониши худ боварӣ дорад ва дар ин ҷо иштирок мекунад ки то ки малакаву маҳорати худашро санҷад. ман аз рӯи номинатсия фани биология иштирок кардам то ки маҳорати худамро санҷам. дар озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм иштирок намуда аз рӯи номинатсияи кишваршиносӣ ва сайёҳӣ иштирок намуда барои ишғол намудаи ҷои ифтихорӣ талош меварзам. вале ишғол намудаи ҷои ифтихорӣ ин мақсад шуда наметавонад. мақсад иштирок кардан аст. иштирок ин худаш як ғолибият шуда метавонад. барои супоридани санҷиши хатӣ ҳамагӣ барои довталабон 1 соат мушаххас гардида баъдан ба корҳои эҷодиву амалии иштирокчиён таҳлил аз тарафи масъулин сурат мегирад. дар низомномаи озмуни мазкур 10 дақиқа барои нишон додани кори амалии ҳар як довталаб муайян гардидааст. ташкили чунин озмунҳо ин ба хонандагон имкон медиҳад ки дониши худро санҷанд ва ба қуллаҳои баланди илм расанд. ин пеш аз ҳама ба он оварда мерасонад ки тафаккури зеҳнии хонандагон рушд меёбад. ғолибони чунин озмунҳо ҳавасманд гардонида мешавад. ин боис мегардад ки дигар хонандагон низ пайравӣ кунанду ба ҳамин гуна озмунҳо иштирок намоянд. мутобиқи нақшаи тасдиқ гардидаи озмун бояд давраи ноҳиявии ин озмун санаи 2 апрел ҷанбаст гардад.